ҳаматон ва салому алейкум дӯстони азиз. Инак боз як дастсафки нави мо. Дӯстони азиз, шумо метавонед ҳамин гуна ба студияи мо фармоиш диҳед. 98 858 3939 Санҷар медиа ҳамеша дар хизмати шумоён аст. Хайр рафтем видеоро то охир тамошо кунед ва бо мо буданро фаромӯш насозед дӯстон. زیبای من زینت دنیای من دختر زیبای من زینت دنیای من در قدمت جان دهم مای شبستان من در قدمت جان دهم مای شبستان من دختر زیبای من زینت دنیای من دختر زیبای من زینت دنیای من در قدمت جان دهم مای شبستان من در قدمت جان دهم مای شبستان من Assalomu alaykum jenam, шумо назме ҷашни зодурӯзиятон муборак шавад. Ин аз номи бибиятон, Фароғат аммаҳоятон, Нилуфар, Парвина, Нозанин падаратон, Ҷорабек модаратон, Муҳайяхон ва хоҳаратон, Мадина ва Шукрона ва инчунин аз номи додарчатон Сулаймон, аз номи язнаҳо Ҷаҳонгир Акбарҷон шуморо табрик мекунем. Илоҳи садсолаҳо умр бинед, ҳеҷ вақт рӯзи камиро набинед, ҳамеша дар дил чорзе ки мепарверед ҳамаш ҷомаи амалӣ пӯшад ва инчунин ҳамеша номбардори падару модар бошед ва инчунин ин ширинӣ барои шумо аст. мисли ҳамин ширинӣ ҳама вақт ширин гардед. Кани гиричи марҳама кани акнун аяҷон, дадаҷон, амаҷон ҳаматон ба раҳмати калом гӯй чи якта? Ayajon, dadajon, hammalaringga katta rahmat. Va maladес. Va inchunин ин гули тари тоза ҳам барои шумо аст. Мисли ҳамин гул ҳама вақт гул шукуфон гардид. Кани ҳамин гула гиричи або кани мана озӣ акнун якта хушрӯкара сурат мегирим а